салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагитон бахайр бошад. имрӯз қарор дорем дар мағозаи Ясмина Дубай, борои Дубай. дӯстони азиз, ин тараф раҳи ҳисор мерафтагия подписчикои азиз, шаҳраки 117 меинҷа дӯстони азиз. ай тараф бошад поликлиникаи 14, роҳ беҳад осон, ёвраи калондай борошонро аксия кардагиян. дӯстони азиз, омадем ба навор мегирем, меравем дохили мағоза. бинен даҷа чӣ намуд формаи фасони доранд духтаро. дӯстони азиз, даҷа бад 1001 намуд болопӯшакҳои фасон доранд. бархтои королевский регал, бори Дубай. дӯстони азиз, бори новинкаш омада замокдор. нигоҳ кунед чихел хушрӯчаанд. ана хеле бо фасоношам ҳаст. дӯстони азиз, ранги коричневия ҳама мепурсад. дар ин мағоза наличида платья тайёр шуда. киртора ден чихел хушрӯ, бисёри ҳами қариб мумкин ҳамаш 99 сомон шудагай. баъд подписчикои азиз, даҷа обувҳои хушрӯ ҳам бисёр доранд. нарху наво грандиозни. баъд наскича ба либосҳои подросткови чанд намуд футболкаҳо, хулоса болопӯшо, аксиони борошон беҳад бисёрай. шарфу румол низ ҳамчунин доранд. инҷа мағозаи очабачай. дӯстони азиз, медаранд дасти холи тамоман намебаранд. даҷа формачаи диден чӣ хушрӯ ҳама инами 50 сомона олибомаш мода дона дона. дӯстони азиз, нишон метим купраи пекои бесанг, паплинои дубайский, турецкий, як дунё намуди дига доранд. итальянкок, бархти королевский, комбахта, хулоса 101 намуд материалҳо ҳам ҳаста. духтарако хушрӯ ира бинен паплина кошона найманикенчи куртачам фурӯш дай дӯстони азиз. баъд пастелоя доранд дӯстони азиз, палатенсо 100 намуди дигар. ана материалҳои шифон дорад дӯстони азиз. дар инҷа бошад бурукҳои ҷинс аксия. роҳро дар аввали публикатсия хеле нишон додагим. бо метавонед айрус роҳамон омада харидорӣ кунед ё ин ки заказ кунед, даставкам рой мекунанд. чуноне ки гуфтем, борошон аксионе ҳамаш духтарако. духтарои хушрӯ, нигоҳ кунем базаи фасон бо болопӯши бархти королевский киртаи шабнами сурайё наличида дар ин мағоза бидай дӯстони азиз. бо ин ҷада чанд намуд киртаи ҳозир ошам нишон метиҳем. размеракотон ҳаст, борошон ҳамаш новинка, модои 2025-26 ай дӯстони азиз. ина бархти королевский ирам нигоҳ кунем, пушташ замочек дорад. аҷоибот хушрӯвакан духтаро, борошон рости необичный. баъд аҳамият додум, нигоҳ кунем. не бархтои сабзи талхабар духтарако бисёри тугмадор мепурсид. инҷодам наличи бидай дӯстони азиз. ина ипеко аям ба хелум ипеко ай. нигоҳ кунед чихел хушрӯ. и двойка ё адманкай двойка бидай дӯстони азиз. база платья дорад ва болопӯш дорад. болопӯша ба дига чам пӯшида метавонед духтарако. киртоошон плюсои хича дорад духтаро. ва не глянс ипек бидай дӯстони азиз. ана и ҳозир беҳад трендай. ҷои инстаграм да бовар кунед киҷо меранам хеле киртороз пӯшидесан. иёрам беҳад фасони бад. бори навай нархҳо ҳархелай. подписчикои азиз, нарх нагуфтем дона дона. шумо метавонед скриншот кунед, дар ватсапшон партен. маълумоти бештарро низ аз худи фурӯшанда гиред. купра эпекои турецкий ҳам доштаанд дӯстони азиз. нигоҳ кунед чихел хушрӯ барои ҳоҷонон ранги бежви, фиолетови, коричневи. ина купраҳои Дубай ам бидай духтаро. айни моделош нигоҳ кунед чихел хушрӯча иёрам. то охири видеоро тамошо кунед духтаро. ҳар як гил нишон додесем шокам бовар кунед. дӯстони азиз, болопӯшакҳои дубайский ҳам қафасонак нархошон аксия шудаги 599 сомон. бо расветкаош ҳастай. розви дорад, коричневи дорад, бежви дорад, сирх дорад духтаро. ина мебинед чихел сирх хушрӯвакай. ҳама светош необичный. ина розвичашам хушрӯча дизайни навай. ина бежвичашам необичный. 599 сомон дӯстони азиз. ана болопӯшакҳои бабичка бинен дӯстони азиз, аҷоибот хушрӯай. ва духтарако и болопӯша бинен чихел хушрӯ, осорош аҷоибот фасон. дар дилин санг тар задаги 7 санга. остинакошон қадш бошад хеле скромный. остинош ба зеб кардагай. мақсад чиста туйравакай. 599 сомон. ай и духтарако як ранги дигаша нишон додем, бежви нишон додем, сиёҳ ҳам бидай. соҳибиш омадеса ғалати дӯстони азиз. ира бинед ва бежвиша бинед духтаро чихел хушрӯвакай. ба материалшон зурай дӯстони азиз. иёра шута истифода мекунед, тамоман ягон чи намешаванд. анаи двойкай дӯстони азиз, ирам аксия кардагиян 599 иёрама. ина 599 сомон. дубайский база платья абаядор духтарако. ишам 599 сомон. бо ҳамаш корои дастӣ доранд дӯстони азиз. иниш лёнай духтарако ҳам қахушрӯа. ира шута истифода мекунед, ягон чи намеша. то апои размерҳои 60 пӯшма ҳастай. бо ранги серинки дорад. тройкан ё шарф дорам плюс духтаракои хушрӯ. иёш двойкан, иёш тройка. база платья ва абая боз шарф плюс дорад. ана цветчам вообще необичный. баъд дӯстони азиз, ана ичам бинед духтарако чихел хушрӯай. бо ҳарфҳои арабӣ нависаga ба хелум. ай ранги сиёҳ монда буде, баъзаш сафедай дӯстони азиз.
خودی فروشنده در تنش داره به حد وضع بده تنه بو وضع تری بده 599 سومون دوستان عزیز سراغ را میگیم پیش پلیکلینیک 14 شهرک 117 راهی سوراو در پوبلیکاسیای اول راه خوش رو کرده ویدیو کرده نشون دادیم دوستان عزیز میتونین زکاس کنین دستافکا نیزم چونین دارن انا برخطای فاسونی ارگینالی بوری دوبای دیزاینی نو замокдор как абая пушида метавонед как платья пушида метавонед духтарака хушру медонед на ҳамида ҳама ҷои 1700 то 1800 ҳатто мефурӯшанд лекин дар мағозаи ясмина дубай 1200 сомон нархи грандиозне дӯстони азиз ай се ранг дорад ҳамаи миём нархая подписчикои азиз ранги сиёҳ амира миёред ин ранги сиёҳ ҳам дорад ина коричневишай бовар кунед дар рӯи ами коричневиш ҷангай ку дар ҳама ҷо ёфт намеша лекин дар мағозаи ясмина дубай дӯстони азиз наличида будай ина ранги сиёҳ ина бинед аҷоибот фасон ҳам сиёҳ ҳам коричневи сабзи талхабар тугмадора дорад дӯстони азиз айёш 1200 сомона замочка дорам беҳад борои фасонай суроғара гуфтемон дӯстони азиз пеш қариби поликлиника 14 рӯ парои шаҳраки 117 раҳи ҳисоррав дӯстони азиз лаби роҳи калонай мағозашон дӯстони азиз даҷани хеле купра ипеко омадагиан наличида 600-700 сомон дар фурӯш будиан айни ҳол аксия кати 399 сомон кардагиан остинакошон манжедор расветкош ҳаст ини ранги сети закия дорад ва розви дигаршам нишон тида розви дорад духтарако духташон беҳад фасони бадай нарху наво грандиозни дар мағозаи ясмин дубай дӯстони азиз ва радникдоршам ҳастай духтои очагӣ дӯстони азиз купра ипекан 399 сомони дӯстони азиз ай расветка доштай бо ай розвис фиолетовиам доштай ҳозир бо дигар хелош ҳастай мумкин нархош дигар бошад то охири видеоро тамошо кунед гуфтан мегирем биё вайша нишонтием анаи тигровиё дӯстони азиз беҳад фасонаанд дӯстони азиз нигоҳ кунед чихел киртои фасонтон ёфтам необычни баъд бовар кунед духтошонам баъд материалошонам хушрӯ ипекои оригинала дӯстони азиз ҳама ҷуда 600-700 сомон дар ин мағоза бошад дӯстони азиз 450 сомон дута ранг дорад бардобишам вообще гуфти вай гапо мошни бада ҳам барои занако ҳам барои духтаро хушрӯи бадан одиночкам платьян дӯстони азиз вечерни платья бигем хато намекунем хулас дӯстони азиз давоми видеорам тамошо кардан гирем бо даҷа чанд намуд киртои дига ҳастай орамни нишон метием ана дӯстони азиз аллакай сезони анами киртуҳо омадагиай 700 сомон мефурӯхтен аксия кати 600 сомон кадаги королевский бархтай дӯстони азиз ё шута истифода мекунед аю сифатои зуршай турецки тоза ина духтаро ҳама ваё маълумотошон ҳаст дар ваёшон эмблемашон хулоса сабзи талха барг дорад дӯстони азиз сиёҳ ва коричневи дорад 1200 сомона киртоҳо духтаракои хушрӯ 650 сомон шуда ина кабути электрики дорад ва ранги бардови дорад дӯстони азиз ё духтошон беҳад хушрӯ ина бинед ду дизайн будед аҷа остинакошон пешакошон хеле ҳамдигар бо фарқ мекарден 650 сомон дар мағозаи дубай ясмина дӯстони азиз нигоҳ кунед чӣ бо киртои хушрӯтон ёфтесам 350 сомон бо расветка дорад ватсапшон нависан адели сурат непартен дар ватсап шумо нависен адерин сурат непартен дӯстони азиз дӯстони азиз ҳариро аз фирмаи фатимаи дӯстони азиз 600-700 сомон мефурӯхтем 599 сомон кардагиан нигоҳ кунед духтарако чихел хушрӯчанд цветакошон необычни дизайндор сангдоранд духтарако аллакай сезони ҳарирпӯшиам сар шуд ина чӣ гуле кифоратон ҳаст гулои европейский тигри гулои тоҷикӣ хулоса ина ё ай мода намераванд ягончиам намешаванд духтаракои хушрӯ бе дигар ангушам нишон метиҳен амур нусхаи атлас буд амура бо хушрӯ нишон надоде анам ёро сирх кабутай ку ина духтарако ира бинен чихел хушрӯ 599 сомон ҳарир дар ясмина дубай дӯстони азиз духтарои хушрӯ байни глошам буда ина дидем ёрам 599 сомон дизайни нав ҳарирои ҳаминсолаҳай фирмаи фотимаи бори дубаяй амираай фотимаи духтаро ҳар як фирма мақсад ба худаш вай дора бренд дора ина духтарако нигоҳ кунед 599 сомон касе дар кораи марҳамат ватсапшона мондам даромада заказ кунен иглчай бинен духтаро глои тоҷикӣ дора глои майдаи фасонак дорад пеш қариби поликлиника 14 шаҳраки 117 раи ҳисоррав напротиви шаҳраки 117 мағозашон дӯстони азиз дар як публикатсия полни видео кардам берна нишон додам духтаро аз фирмаи дафик нигоҳ кунед ёрам беҳад знаменитини хушрӯан 800-900 мефурӯхтен аксия кати чанд сомон гуфтем
450 сомон. Сафед дорад, сиёҳ дорад, гулои каҷаки халафтаки фасонӣ доранд духтаро. Ҳар сешам гулош хушруба и дизайни арабо ай дӯстони азиз. Ира беҳад гуфти бай гапо хадавое ҳама ай киртоб бовар кунен гирифтагиана мисол тренч дегай. Духтаракои хушру анаирам аз фирмаи чӣ буд гуфтем бахшиш? Духтаракои хушру болопӯшакҳои турецкӣ ва дубайский ай нигоҳ кунен. Аҷоибот фасонак чанд модел аз моделашон нишон метиҳем. Чанд сма гуфтен нархи аксионӣ? 550 сомон, 550 сомон. 800 буде 550 кардем духтаракои. На кирпичный цвет дорад, сиёҳ дорад, сери дорад. Чӣ ранге ки мефуратанд болопӯшо барои модарҷоно. Расветкош беҳад бисёр дар Ясмина Дубай дӯстони азиз. Берун аз бозори Корбон қарор дорем. Қариби поликлиникаи 14 дӯстони азиз. Рӯпарӯи шаҳраки 117. Ина биден чӣ рангош хушрӯй дӯстони азиз. Ҳамаи аксиони 550 сомон. На бори Дубай капшон дор дӯстони азиз. Каса дар кора марамат. Духтаракои хушрӯ болопӯшакҳои турецкӣ ва дубайский ай нигоҳ кунен. Аҷоибот фасонак чанд модел аз моделашон нишон метиҳем. Чанд сма гуфтен нархи аксионӣ? 550 сомон, 550 сомон. 800 буде 550 кардем духтаракои. На кирпичный цвет дорад, сиёҳ дорад, сери дорад. Чӣ ранге ки мефуратанд болопӯшо барои модарҷоно. Расветкош беҳад бисёр дар Ясмина Дубай дӯстони азиз. Берун аз бозори Корбон қарор дорем. Қариби поликлиникаи 14 дӯстони азиз. Рӯпарӯи шаҳраки 117. Ина биден чӣ рангош хушрӯй дӯстони азиз. Ҳамаи аксиони 550 сомон. На бори Дубай капшон дор дӯстони азиз. Каса дар кора марамат. дӯстони азиз белбандои якумсор 250 сомон бода ҳозир бошад. 99 сомон шудагай. Ранги бардове дорад наличида ай ранг дӯстони азиз. Ба ранги сафед барои ҳоҷоноҳо нигоҳ кунед. Чӣ хушрӯ остинакошонам беҳад багати ба духтагия духтарако. Кабути электрик, сабзи талха барг. Рангош беҳад бисёрай. Баъд дӯстони азиз даҷоз 99 сомон бисёрай. То охири видеоро тамошо кунед. Ҳамаша нишон метиҳем. Ира бинед дӯстони азиз чӣ киртачаи хушрӯ 99 сомон шудай бовар мекунед. Размеракотон ай пашти ай бисёр ҳастай. Ани пасангишам нишон тиенда, ини рай сар нишон тиен, лимоновый цвета. Ира бинед духтарако, инами белмандо бовар мекунед 180 190 бад имино ҳамино. Ҳозир бошад 99 сомон аксиони дар Ясмина Дубай дар пеши поликлиникаи 14 дӯстони азиз. Рӯпарӯи шаҳраки 117. Дӯстони азиз да иҷа нигоҳ кунед чӣ китоб бисёр ай. Ҳама инамиё қариб пачти 99 сомон. Ай 99 то 140. Ай 99 сомон то 140 сомон даҷа платья ай боло пуша э бовар кунед 101 намудай. Ман шахсан худам нархора дидам, ҳайрон шудам. Нархо дастраси бад. Ана киртачам нигоҳ кунед 140 сомон. Алакай сезоншон боло пушам нирамо сезонш омадай. Бори ҳамин исолаошон мақсад аксия кардаган дӯстони азиз. Ира бинед. Ясмина Дубай инстаграмшон мондам. Дар омада обуна шавед. ватсапшонда фармоишти духтарако. Духтаракои хушрӯ иҷа да формачора бинем падрасткови аяксола то кӯдакои хелара гуфти бе гапо ҳастай. Ҳама инамиро 50 сомон кардаган. Двойка ҳам ҳаст да иҷа одиночки платьюшка ҳам ҳастай. Ина ёро сезон шунай 50 сомоно. Ира бидем биам нишон тяпа 50 сомон бовар мекан. Алакай сезони ҳамин амо двойкачой. Ина бидем калонака алакай кӯдакои синфи якдам мешавад дӯстони азиз. Бо ин расветкаш да ирама да манеке нишон дода будам ку патичко ҳам бо 50 сомон нархи аксиони метонед به استینش حاضر خرید سال دیگه در کودکتون پوشیدن میره برای که تا سال دیگه نه دیگه میشود استین کالتم هست دیگه به هم خاطر میگم اینا دوستان عزیز نگاه کنین دویکا چه 50 سومان دویکا تابستانه داره تیرم ماهینه دارن دوستان عزیز فندی چه ببینید چه خوش رو دوستان عزیز این نرخش دیگه ترویکا های خلاص دیگه 50 سومان تا سر میشود تو چند هم بود نرخ دارن دوستان عزیز بروکای جنس کار نشانتون بدیم این همی بروکای جنس 40 سومان کردیم باور میکنین ای گوده که 3-4 سال سر میشد ترکی اینا وایم لباسکای حربی هم بده اینا نشون ده حربی هم است اینا ببینید دوستان عزیز دخترکی لاوی نوشتگی 40 سومان اینا لباسای حربی هم هستای پادراسکوی رازمیرو 40 سومان باور میکنین нарху наво грандиозни дар Ясмина Дубай. Инстаграм шуно мондам дар омада обуначӣ шавед духтаро дар ватсапшон фармоиштин. Духтарои хушрӯ пастелои 800 сомонро аксия кардаган 420 сомонӣ зиёда аз 20 намудай духтаро ҳамаш хушрӯан. Ҳама моделош нигоҳ кунед духтаракои хушрӯ.
اینا ببینین عجایبات فصل ای دخترا خوشم پالاتینس هم داره هم دوشابای هم لیتسابای باشد چند نموده اینا ببینین دخترا گلاب بهت گلاب خوشروبت سردچکای کالون دارن دوستان عزیز این بار اسفیتکا دارن باردوی داشته اسر داشته تو سفید داشته دخترا کو темно синий داشته тигровый داشته دوستان عزیز انی گلاکورم بهت خوشرو نگاه کنین عجایب دایجه تاگوشون دگلو هر خیلی در واتساپ شون نویسین شما پس نشاط پاستلو اسکرینشات کنین روی کنین رنگی میخواستگیتون رو وای میکنن دستافکاتون میکنن یا اینکه با ادلی نویسین صورت نپرتین چند نمونده دارن دخترکای خوشرو یاسمین دبی در دوستان عزیز مغازهشون دا قرار داریم ناپروتیفی شهرک 117 راه حسورا و پیش پلیکلینیکای 14 اینستاگرامشون داد حتما ابونه شد هر روز خودشونم ریلیسای نو به نو میکنن دوستان عزیز دیگه با خالاتیکای تورецکی هم بده ایرا ببینین چه خوشوچه نرخشون رو مخفی میکنه یا میگین 290 سومون دوستان عزیز خالاتای ترکی هم دارن 280 سومون کردگن پلاساتی هسته اینو ادینوچکن تورецکی و ادینوچکی میشوند دوستان عزیز تو خالاتای تورецکی آلمان گفتی بگه پا ارگینالی 12 خلاصه